ای بخیر از کم نداره خیر و یه روز میفهمم Анна моделу, манна модель. Эка кожои новинка дар ҷои Фарзона шоп. Дувой кан ё. Медай ман номада Instagram маниш кадагим Фарзона стор кадагим. Во Фарзона стоп. Нигоҳ кун. Чахшра мақул чит не О, дувой ко. мақул шуд. Хадарка чанд мақул мешавад? Ҳо, ки фақат омӯхташ дукана. Кадай бо бухар? Ай, то ба камайт чиз харидагиам. Ина хаби. Пули қалинга фақат ати либос харидагӣ мебахшӣ. Духтарака хушру нигоҳ кан дувой ко 400 сомония. Бинен, чахшру неш. Казе дар ки бо костюми экокожа дароз дар кора хушру. Ё ҳамашон баъзи платьяшон остин дароз дар духтарако. Ина бо ранги сиёҳ ҳаста. Ина остин дароз ай. Пешш кушода меша, маҳкам меша. Метавонем ба ҳамаи рангу пӯшеншона. Ва ҳамин ҳаму дувойка нехе дорем боло пӯшакаш ҳамин материали худаш трёхниткан. нархҳои ино бошад 350 сомон. Шумо занг занед, мо шуморо доставка мекунем даруни шаҳр, беруни шаҳр. Адреси мо Суроға бозори Корбон байни 6-7 дарвоза, подвал дасти чап аз тарафи телевизор.